салому дуруд ба мухлисони ҳаводорони Барселона. Бозии тақдирсози худро дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо Барселона барпо мекунад. Дар сурати мағлубияти каталониҳо онҳо бори аввал дар таърихи худ дар мусобиқоти Лигаи Аврупо баробат хоҳад кард, агар Бенфика Динамо Киевро дар майдони худ мағлуб карда тавонад. Томас Мюллер, ҳамлагари Бавария, баъди он ки ҷоизаи туби тиллоиро ба Лионел Месси доданд, бисёр ба хашм омадааст, зеро ба қавли Мюллер арзандаи туби тилло ҳамдасташ Роберт Левандовски буд. Илова бар ин ӯ таҳдид кардааст ки мюнхениҳо маҳз дар бозӣ бо Барселона исбот хоҳанд кард ки арзандаи ин ҷоиза кадом бозингар аст ва кадом даста беҳтарин дар ҷаҳон маҳсуб мешавад. Аз ин суханон бармеояд ки Бавария ягон зара ба Барселона раҳм карданӣ нест, бо вуҷуди он ки барои ғалаба ба даст овардан дастпарварони Юлиан Нагельсман ягон ангезаи иловагӣ надоранд ва аллакай аз гурӯҳ бо ишғоли мақоми аввал баромаданд, новобаста аз натиҷаи бозӣ бо Барселона. Ҳозир дар ин бора муфассалтар гап мезанем. Дӯстон, имрӯз охирон бозиҳои марҳилаи гурӯҳӣ дар Лигаи Чемпионҳо мегузарад ва мефаҳмем ки кадом дастаҳо ба плей-офф мебароянд ва кадом дастаҳо бо ин мусобиқаи бузург хайрухуш мекунанд. Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди BARSATG. Ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Бавария айни замон дар гурӯҳ дар ҷои аввал аст ва беҳтарин дастаи Германия дар марҳилаи гурӯҳии Лигаи Чемпионҳо ягон имтиёзро ҳоло аз даст надодааст. Дар 5 бозӣ 5 ғалаба дорад. Метавонем гӯем ки Бавария тамоми рақибонашро ба осонӣ мағлуб кард ва шумори голҳои онҳо ки 19 гол задаву ҳамагӣ 3 гол сар доданд, ин гуфтаҳоро исбот мекунад. Мушкилтарин бозии онҳоро дар даври панҷум бо Динамо Киев метавон гуфт, зеро соҳибони майдон то дақиқаи охирин кӯшиш мекарданд ки ҳисоби бозиро баробар созанд, вале натавонистанд ва бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрданд. Бозии охирини Бавария бо дастаи Боруссия Дормунд буд ки мюнхениҳо бо ҳисоби 3-2 онҳоро шикаст доданд ва қаҳрамони асосии ин бозӣ Роберт Левандовски буд ки тавонист ба дарвозаи Дормунд 2 гол занад. Дар 9 бозии мавсими имсола ки Бавария дар майдони худ гузаронидааст, 33 гол ба дарвозаи ҳарифон ворид кардааст ки ба ҳисоби миёна ин қариб 4 гол дар ҳар як бозӣ ҳисоб мешавад. Дастаи Барселона айни замон дар ҷои дуюм қарор дорад. Дар 5 бозӣ Барса 7 имтиёз ба даст овардааст ки ин 2 имтиёз зиёдтар аз рақиби асосии худ Бенфика барои аз гурӯҳ баромадан мебошад. Якчанд рӯз пеш Барселона дар майдони худ аз дастаи Бетис бо ҳисоби 0-1 шикаст хӯрд, вале бо вуҷуди ин бохт сармураббии Барса хавӣ иброз намуд ки ба ғалабаи дастпарваронаш дар бозӣ бо Бавария ягон шубҳа надорад. Дар мавсими имсола Барселона ҳамагӣ 2 ғолибият дар меҳмонӣ дорад ва яктояш дар бозӣ бо Динамо Киев ки ба зур онҳоро бо ҳисоби 0-1 шикаст доданд ба шарофати голи задаи Ансу Фати. Дар 2 бозии гузаштааш Барселона бо Бавария 2 маротиба мағлуб шуда буд. Дар мавсими гузашта бо ҳисоби даҳшатноки 2-8 ва дар мавсими имсола бо ҳисоби беҷавоби 0-3. Аввалан биёед дар бораи омори бозиҳое ки Барселона бо Бавария гузаронидааст сухан мегӯем. Барселона дар тамоми таърихи мавҷудияташ ягон бор Баварияро дар Мюнхен шикаст надодааст. 2 мусовию 3 бохт дорад. Даҳшатноктарин рақиб дар мусобиқоти Лигаи Чемпионҳо маҳз Бавария аст, зеро онҳо 12 бор байни худ рақобат намуда 8 маротиба Бавария ғолиб омадааст, 2 мусовию ва 2 маротиба Барселона ғолиб гаштааст. Ба ҳисоби миёна Бавария дар ҳар бозӣ зиёдтар аз 2 гол ба дарвозаи Барселона мезанад. Барселона аз замони ҷоми УЕФА то инҷониб назар ба дигар дастаҳо аз ҳама бештар дастаи Бавария ӯро водор месозад ки ин мусобиқотро тарк намояд. Дар соли 1995-96 дар полуфинали ҷоми УЕФА бо ҳисоби умумии 3-4 Барселона аз Бавария шикаст хӯрда буд. Дар солҳои 1998-99 Барса натавонист ки аз гурӯҳаш барояд бо сабаби 2 маротиба шикаст хӯрданаш аз Бавария бо ҳисоби умумии 1-3. Дар мавсими 2012-13 бо ҳисоби умумии 7-0 дар полуфинали Лигаи Чемпионҳо аз Бавария шикаст хӯрданд ва дар мавсими 2019-20 бошад 2-8 дар майдони худ бозиро бохтанд. Акнун ба омори мавсими имсола мегузарем. Дар мавсими имсола тамоми бозингарони Барселона дар маҷмӯъ 25 гол заданд. Роберт Левандовски худаш танҳо 27 гол задааст. Барселона дар Лигаи Чемпионҳои имсола ҳамагӣ 2 гол задааст. 2 гол. Левандовски 9 гол. Дар 7 бозии имсола Барселона натавонистааст ки ба
дарвозаи рақибон гол занад. Левандовски ҳамагӣ дар 3 бозӣ гол наздасту халос. Дӯстон, мо омори як дастаи бузурги дорои 25 бозингари ҷаҳонии миллионерро ҳамагӣ бо як ҳамлагари Бавария муқоиса намудем. Ҳамагӣ як бозингар. Бадбахтона дар ин бозӣ Ансу Фати ҳам иштирок карда наметавонад. Чхеле ки бузаки ҷинглапои мо Жоан Лапорта қайд карда буд, барои мағлуб кардани Бавария бояд бовар дошта бошем ки мӯъҷиза рух медиҳад. Ва ин мӯъҷиза фақат дар як ҳолат сурат мегирад. Маблағе ки аз ғалабаи мо Бавария ба даст меорад, дар гурӯҳ ақаллан 3 маротиба бештар аз он Лапорта ба онҳо бояд пешниҳод намояд. Дар сурати дигар Барселона оғӯши мусобиқоти нав дар таърихаш Лигаи Аврупо интизор аст. Шумо чӣ фикр доред дӯстон? Ин бозӣ бо ҳисоби чанду чанд ба анҷом мерасад ва оё Барселона шанси ғолиб шуданро дорад? Ҳатман фикрҳои худро дар комментария нависед. Ин барои ман хеле муҳим аст. Бо шумо буд мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.